Оиди закот. Мо ҳар сол закотро медодем пеш аз Рамазон, як ҳафта, 10 рӯз пеш аз Рамазон. Имсол пулҳо ҳамаш банд шудагӣ, бизнес мекунем, чандта хона гирифтагӣ, ҳоли фурӯхтагӣ не. Ҳамира мо вовремя медодем чанд сол, имсол камтар дер шудааст. Ҳамин чӣ кор кунем? Ният кунем, ягон моҳ пас мефурӯшем, гуфта, ай ҳамун чанд қай фурӯхтем, баъд ай ҳамун ҳисоб карда гирем, мешавад ме? Агар тиҷорати шумо тиҷорати ғайриманқул бошад, яъне монанди фурӯхтани хона ё замин, ва аз ин чизҳо шумо кам доред, масалан, се дона, ду дона доред, ва ин дар муддати як сол эҳтимол аст, ки якта мефурӯшед, эҳтимол аст, ки дута мефурӯшед, эҳтимол аст, ки намефурӯшед, дар ин ҳолат дигар даромад надошта бошед, бале, ҳамун хонаро ки фурӯхтед, дар ҷояш закоташро медиҳед. Аммо як одами домфурӯш бошед, хонафурӯш бошеду, масалан, ҳазорҳо ё садҳо хонатон аст, ҳар моҳ панҷта, 10та, 15та, 20та, 100та фурӯхтан мегиред, дар ин сурат тамоми хонаҳое ки доред, ҳисоб мекунед, тамоми хонаҳое ки доред, ҳисоб мекунед барои фурӯш бо нархи фурӯш, баъд аз ҳамун маҷмӯи ҳаминҳо закот медиҳед, агарчи ҳоли фурӯхтагӣ набошед ҳам. Бале.